3 август президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо мақсади иштирок дар рӯзи дониш ва дарси сулҳ ба донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон ташриф оварданд. ای چهره‌ای پرزیای ملت خوش باش، شایسته ترین بقای ملت خوش باش. در راه مراد با شمایم شما، ای رهبری رهکشای ملت خوش باش. جان شیرین را فدا کردی به ملت زنده باش، درد قسمت را وفا کردی به ملت زنده باش. در ره حفظ وطنداری جوانی باختی، خدمت خود را ادا کردی به ملت زنده باش. خوش آمدی ای سروری اولی نسبم، رخشنده زیراغون تو گردیده شبم. امروز که فخری همه عالم شده ای، از وحدت و از صلح تو باشد طربم. از سوخت و حصار تاج ملت ماییم، از رشت و زرفشان فضیلت ماییم. در سایه پیشوای ملت نوریم، خطلان و بدخشان سیاست ماییم. خوش آمده جناب عالی. нахуст дар донишгоҳ сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маркази рушди малакаҳо, касбомӯзӣ ва хизматрасонӣ дар соҳаи сайёҳӣ ва хобгоҳу ошхонаи донишҷӯёни донишгоҳро мавриди истифода қарор доданд.
бинои 8 ошёнаи таълимии маркази рушди малакаҳо дорои 92 синфхона ва 24 ҳуҷраи корӣ мебошад, ки метавонад дар як вақт то 3200 нафар донишҷӯро ба таълиму тарбия фаро бигирад. чунин шароитҳои мусоид моро водор месозад, ки донишгоҳро бо баҳои хубу аъло хатм намуда баҳри пешрафти ватани азизамон содиқона хизмат намоем ва онро бо тамоми ҳастӣ дӯст ва гиромӣ дорем. таъсиси маркази таълимӣ барои таъмини идоракунии самтҳои мухталифи донишгоҳ, ҳамгироии самтҳои гуногуни фаъолият ва муосирсозии раванди таълим нақши асосӣ дорад. марказ бо истифода аз зеҳни сунӣ тамоми маълумотро ҳам барои донишҷӯ, ҳам барои волидайни донишҷӯ, ҳам барои роҳбарият ба тамоми мардум як хел як маълумотро пешниҳод менамояд. ин боиси хурсандӣ аст, ки волидайн ҳамарӯза тариқи коди махсуси фарзандаш аз раванди баҳо гирифтани фарзандаш, аз тарбияи фарзандаш, аз иштирокаш ба дарсҳо назорат мекунад. дар маркази рушди малакаҳо касбомӯзӣ ва хизматрасонӣ дар соҳаи сайёҳӣ дар марҳилаи аввал 4500 нафар ба таҳсил фаро гирифта мешаванд. дар ин ҷо дар маҷмӯъ аз рӯи 14 ихтисос донишҷӯён ба омӯзиш фаро гирифта мешаванд. ҳар як синфхона бо назардошти талаботи касби интихобнамудаи донишҷӯ бо таҷҳизот ва аёниятҳои мувофиқи хониш таъмин карда шудааст. марказ дар доираи татбиқи барномаи давлатии касбомӯзии шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2021-2025 дар ҳамкорӣ бо Бонки Осиёии рушд баҳри соҳибкасб намудани шаҳрвандон бунёд гардидааст. боиси ифтихор аст, ки аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, имрӯз маркази рушди малакаҳо, хизматрасонӣ ва касбомӯзӣ дар шаҳри Душанбе ифтитоҳ гардид. қобили қайд аст, ки ин гуна марказҳо 5 адад дар ҷумҳурӣ фаъолият менамоянд, ки бевосита ба омода намудани мутахассисони баландихтисос фаъолият менамоянд. асосан касбҳои замонавӣ ба роҳ монда шудаанд, ки ба монанди касбҳои кафширгари гази барқӣ, оператори дронҳо, барқчӣ оид ба қисмҳои барқии автомобил ва инчунин касбҳои соҳаи сайёҳӣ ба монанди хизматрасони меҳмонхона, роҳбалад ва дигар касбҳо ба роҳ монда шудаанд. масалан дар ин синфхона мутахассис оид ба таъмири қисмҳои барқии автомобил, яъне электромобилҳо омода карда мешаванд, ки ин синфхона бо тамоми таҷҳизотҳои замонавӣ ҷиҳозида шудааст. бинои 5 ошёнаи хобгоҳ, ки имрӯз ифтитоҳ ёфт, бо 92 ҳуҷра барои 368 донишҷӯ пешбинӣ шудааст. ҳар як ҳуҷра мутобиқ ба талаботи зарурӣ ҷиҳозонида шуда, дар он барои будубоши донишҷӯён шароити зарурӣ фароҳам гардидааст. донишгоҳи байналмилалии сайёҳии соҳибкории Тоҷикистон дар даврони истиқлолият ҷиҳати баланд бардоштани маҳорату малакаи касбии омӯзгорон ва донишҷӯёни донишгоҳ хело шароити хуб фароҳам оварда шуда, тӯҳфаи беназир дар арафаи соли нави таҳсил, дар рӯзи дониш ва дарси сол ба тамоми донишҷӯёну кормандону омӯзгорони донишгоҳи байналмилалии сайёҳии соҳибкории Тоҷикистон тақдим карда шудааст. дар бинои сеошёнаи таълимӣ, ки қисме аз маркази рушд мебошад, толори барҳавои варзишӣ ва ҳавзи шиноварӣ ҷойгир карда шудааст, ки бо истифода аз шароит 5 намуди мусобиқаи варзишӣ ба роҳ монда мешавад. ошхонаи нави донишгоҳ дар як вақт ба 336 донишҷӯ хизмат мерасонад. дар толори ошхона вохӯрии роҳбари давлат бо 80 донишҷӯи ятим баргузор гардид. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷавононро ба омӯзиши илмҳои муосир, забонҳои хориҷӣ ва технологияҳои иттилоотӣ ҳидоят намуданд. бояд гуфт, ки дастгирии ятимон зери таваҷҷӯҳи пайвастаи ҳукумати кишвар қарор дошта, фароҳам кардани шароит ҳавасмандии донишҷӯёнро барои омӯзиши илмҳои муосир дучанд мегардонад. ин ҷашн муборак бошад. ман ба шумо пеш аз ҳама саломатӣ мехоҳам ва дар ҳар кадом зинае ки таҳсилот накарда истодед, вазифаи давлат ва ҳукумати мамлакат аз он иборат аст, ки махсусан шуморо кӯмак намояд то сатҳи ба ҳаёти мустақил гуселондан таълиму тарбия диҳад. дигараш аз худи шумо вобастагӣ дорад. шумо имрӯз дар яке аз донишгоҳҳои сатҳи байналмилалӣ қарор доред, ки беш аз 20 000 донишҷӯ дорад ва тамоми касбу корҳои ҳатто ғайри илм омӯхтан бо касбиятҳои зиёде дар худи
баъзеи донишгоҳ шароит муҳайё карда шудааст ки донишҷӯ аз он таълиму тарбия гирифта соҳиби чанд касби дигарам шуда метавонад. дигар ки дар вақти таълим дар вақти тарбия бениҳоят ва бениҳоят аз вақт аз таълиму тарбияи мураббиён омӯзгорон самаранок истифода баред. наврасии ҷавонӣ тез мегзарад. баъди калонсол шудед ҳаёти мустақилона гузаштед ба шумо касб дар кор савод дар кор ки зиндагии мустақилонаи худро пеш баред. намира ба инобат гиред. ҳоло вақти танҳо хондан аст. ҳушу гӯшатон ба китоб ба таълим ба тарбия ва омода будан ба ҳаёти мустақилона барои ин савод доштан дар кор барои касб доштан дар кор ҳунар доштан дар кор ки ба касе оянда муҳтоҷ нагардед. вақте инсон касб дорад ҳунар дорад савод дорад ҳама чӣ пайдо мешавад. ба шумо муваффақият. хониши қубу аъло тӯҳфаро гирифтем. саломат бошед. дар шароити имрӯзаи ҷаҳони муосир фароҳам овардани имконияти зарурӣ барои илму донишомӯзии ҷавонон муҳимтарин василаи омода кардани кадрҳои баландихтисоси хештаншинос ба ҳисоб меравад. шароитҳои муосире ки дар донишгоҳ омода шуда истоданд барои боз ҳам ҳавасманд намудани устодон хеле шароитҳои зиёд фароҳам шуда истод. аз ҷумла шудани коргоҳи дузандагӣ барои 200 нафар дар донишгоҳ, паркҳои технологӣ, таъсиси коргоҳҳои нави истеҳсолӣ барои донишҷӯёну устодони донишгоҳ ин як хеле падидаи нав аст ва барои тайёр кардани мутахассисони сатҳи байналмилалӣ тамоми шароитҳо муҳайё гардидааст. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ин рӯз баъди шиносоӣ бо лоиҳаҳои як қатор иншоот барои бунёди бинои таълимии 12 ошёна дар ҳудуди донишгоҳ ва бинои таълимии 7 ошёнаи донишкадаи байналмилалии хуҷанди назди донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории тоҷикистон асос гузоштанд. бинои иловагии донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории тоҷикистон аз 72 синфхонаи барҳаво иборат хоҳад буд ва барои 1500 донишҷӯ пешбинӣ шудааст. пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба масъулин супориш доданд ки иншоотро бо назардошти талаботи муосири таълим меъмории миллӣ ва босифат бунёд намоянд. ин марказ имконият медиҳад ки бештар духтарон ҳунаромӯзӣ кунанд ва ана ҳамон либосҳои миллие ки пеш медӯхтанд акнун он ба шакли замонавӣ тайёр кунанд онҳоро дӯзанд бо рангҳои мунаққаш. ҳамзамон дар ин рӯз коргоҳи таълимию истеҳсолии дузандагии донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории тоҷикистон мавриди истифода қарор гирифт. дар ин ҷо барои 200 кас мутобиқ ба талабот шароит фароҳам оварда шудааст ки донишҷӯён дар баробари омӯзиш ба кори музнок ҷалб карда мешаванд.